дар доираи чорабинии навбатӣ меҳмонон аз намоишгоҳи донишгоҳи миллӣ боз зид намуданд. намоишгоҳ аз гӯшаҳои китобҳои таълифнамудаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, китобҳои тозанашри илмию таълимии устодону кормандони донишгоҳ, дастовардҳои маркази биотехнология ва парки технологияи донишгоҳ, институти илмии тадқиқотӣ ва ғайра иборат буд. муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ земри суханронии худ дар бораи заминаҳои устувори ҳамкории илмӣ, фарҳангӣ ва таълимии Тоҷикистон Ӯзбекистон ва нақши муассир ва созандаи профессор Холмуродов Рустам дар таҳкими ин муносибатҳо суханронӣ намуд. таъкид намуд, ки шахсияти донишманд ва роҳбари бо таҷрибаи таълимӣ ва илмӣ будани профессор Рустам Холмуродов дар рушди равобити дуҷонибаи муассисаҳои таҳсилоти олии ду кишвар саҳми назар аз гузоштааст. ректори донишгоҳ зимни баромади худ таъкид намуд, ки ин иқдом дар заминаи сиёсати хиратмандонаи роҳбарони олии ду кишвари дӯсту ҳамҷавор муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон амалӣ гардидааст, ки дар таҳкими муносибатҳои неки ҳамкорӣ таърихан устувор ва дар заминаи муосир рӯ ба густариш нақши калидӣ доранд. ширкатдорони дигари ҳамоиш зимни чорабинӣ доир ба кору фаъолияти илмиву роҳбарии меҳмони чорабинӣ андешаронӣ намуданд. ҳамин тавр дипломи доктори фахрӣ ба профессор Холмуродов Рустам супорида шуд. номбурда дар суханронии ҷавобии хеш бо изҳори сипос таъкид намуд, ки сарфароз гардидан ба унвони ифтихории доктори фахрии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон барои ӯ пеш аз ҳама эҳтиром ва арзгузорӣ ба арзишҳои баланди илм, маориф ва таълиму тарбия мебошад. ӯ миннатдории самимии худро ба роҳбарат ва ҳайати бисёр ҳазорнафараи устодону донишҷӯёни донишгоҳ барои чунин қадршиносӣ ва истиқболи гарму самимӣ иброз дошт. ҷаласаи васеъи шӯрои олимони донишгоҳ бо барномаи рангини фарҳангии ансамбли халқии Наврӯзи донишгоҳ ҷамъбаст гардид. дар идомаи ин сафар меҳмонон аз осорхонаи пешрои миллат, ки дар бинои факултетҳои иқтисодии донишгоҳ сохта шудааст, боз зид намуданд. ёдрас мешавем, ки ин рӯйдод як қадами муҳим дар роҳи таҳкими ҳамкориҳои илмӣ, фарҳангӣ ва маърифатии Тоҷикистону Ӯзбекистон арзёбӣ мегардад.